ассалому алайкум дӯстони азиз, ногуфтанамона пеш аз саҳначаро тамошо кардан ман ба шумо инҷа як компания ширката тавсия метавам. Ширкати якаи Манучерҷонай дӯстони азиз, яъне границаи Қазоқистон такси мезанад. Пеш аз саҳначаро тамошо кардан марҳамат кардин инҷа болои экран номерошонро мемонам. Марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдоргоҳ занг занед. Иншоалло ҳамин территорияи Москва ки ҷойда бошед рафта аз хонаҳотон гирифта ба хости худо соқ саломат бурда граница меёрад. Марҳамат карда ин ҳамҷа рақамошонро мемонам. Аз номи канали Бобои Холдоргоҳ ҳатман занг занед. Лайкам фаромӯш накунед. Зинда бошед. Асалҷон, медони чӣ? Мегум ки хамон ҳаме ку ишқу муҳаббат не ранги ҳиндиё биё мегзаронем. Ҳиндиё рақс қатъ мешавам. Масне ту бай мегум нигах ку. Ҳогори тери ҷаване ҷабсе ҷавала гая. Ҳогори тери ҷаване ҷабсе ҷавала гая. Яти бия луб луб. тавои ма қити бачашума. Фу! Наҳа Эҷа баҷуша баҷуша баҷуша. сари мара мегиран озӣ. Баҷуша ма мегардонам шумо бута бута бута. Ҳогори тери ҷаване ҳема чӣ кунам акун? ҳогори тери фаҳмидам. ҳаво гармаву гарм. Я бача чӣ кор кардеста уҷа? Намедонум ота биё бипурсем чӣ гапай? Девона шуда боша вой. Бародар! Ана бача. Бача! Тинҷа киси? Намебинӣ задестам шаба. Чира задасти? Ира шумо намебинед бигирезем бе часпатона. Асал, бибро биё биё. Биё. Чӣ? Рафтан? Ҳа? Рафтан? Рафтанша намедонам яъне ҳамун тарз дан кокс додан айтҳои красовкишон дуд баромад.